салом алейкум, мардими ғариби тоҷик. Дар рӯи экран рӯжаи одама нигоҳ кунед. Ин одам маззааш нест. Ин одам дар общежитие зиндагӣ дорад. ӯзи бачааш сирочкаягиай. Чӣ хеле ки падари одам дар общежит как криса сдох, а иқболани ранги падараш ранги криса имрӯз пага аст. рӯжаша нигоҳ кунед. ҳар рӯз гира карда ба ном мухолифота занг мезанад ки бачаи маро камтаракак насиҳат кунед. ира чумо гуфта бачааш иқболаи хона сир кардагиай. уже 1 моҳ мешавад. лекин имрӯз ин чумо мебурои афғонҳоро дастгирӣ мекунад. ин чумо аз ёдиш биромад ки соли 92 анами афғонҳо ин одама чикор кардаги буданд. именно Тураҷозода савдош кардаги буд ва афғонҳо ин одама таҷовузш кардаги буданд. нигоҳш кунед як бор дигар. ранги намуди одама нигоҳ кунед. ира худо задагиай. иқболи чумо дар ҳамин рӯзани я тебя проклинаю, криса. Я тебя проклинаю, Иқбол. Якима мебуром, мегӯям ки ҳамватанони азиз, иқболи чумо как криса сдох. марг ба твори мусулмона ки имрӯз ту мехезӣ. ин шакалое ки имрӯз ба гуфтаи он 5 миллион зани афғона ғулом кардаги ҳастанд. 5 миллион дар байни 1 сол. дӯстони азиз, дар гиҷое бошед набошед, ба сабр бошед. ҳамаш хуб мешавад.